марҳамат тамошобино, анам хел курпои фасон омадагиай детски барои даруни коляска гавҳо рада мешава, коляска да мешава, заминда хулас бо болишчашкати инами двойкаянда каседа дар корай бо сумкачада упаковкам қохшучае ки нархаш 50 сомон. Ина туфа мебарен мисол ё ки барои фарзандои хитон мегирен нарх бошад 50 сомон. Каседа дар кор иҷа рисунка бисёр дорад. Ана қисми болора биненда дигар гулошам ҳастай 50 сомон. Сабукакай стиралкада ба ҳазур мешвен и ҳичи намешава духча бинен чихо хушучае. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-10 дарвоза даян падвалышда 4 қатор. Иҷа ҳам пастели билёяй, ҳам недастархону вай сачоқу ҳама чи доран. Биёен бо аз наздик як буракак борошона бинен. Духтаракои хушрӯ, дастархонои арзон присида буден. Марҳамат, бори чандам шид ма иҷара шумода тавсия метиҳем. Нигоҳ кунен. И 120 ба 120 карсон печунак бисёр мегиранд. 10 сомон бовар мекунен. 10 сомон ай. Марҳамат, дигар цветошам ҳаст, дигар размерошам ҳаст. Ина ин размер 120 ба 120 10 сомон. Ҳозир нигоҳ кунен да қисми болора. Ина дигар цветшам ҳаст, баъдан ин размери калонам ҳаст. Калоно чанд сомон? Калоно 90 сомон. Размери 320 90 сомон. И материалш бом қафасона дидена 90 сомон. Каседа дар кораи марҳамат муроҷиат кунен, доставкатон мекунан ё ки биёен. Иҷа дар интихоб зиёд ай, ҳам пастелни билёи арзон доранд. Ина нигоҳ кунен, летни пастелни билёи хушро вардагиянд. Ҳам сачоқои фасон доранд ва ҳамина дастархон овардиянд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-10 дарвоза 4 қатор падвалаш мана. Ина кадомишам мегирен арзон шудагиай. Баъд инчунин тамошобино як бурака гана инора биненда. Ино очабачаян полотенца. Нархшон 25 сомон ая. Касе ки оптови мегира, инам ҷа чизе ки гирифтаниян оптовиш боз ҳам арзон тарай. Ма ҳозир ҳамаша нархҳои донаша гуфтистам. Дӯстони азиз, нигоҳ куненда, анами хел курпои сабука ки тобистона дорад, навлучка дорад, доодамая аз 110 сомон сар мешавад. Простинам дорад, ино бо простинам доштаи диден духтарако. Ира мешава ҳамчун покрывал истифода барен. Мешава ки курпая ёхи курпаи тобистона сабука ки хушрӯ и тараф ҳамаш 110 сомона дуодамаш. Бинен чихо хушрӯчай арзон ай тамошобино. Касе бо оптови мегира боз ҳам арзонтар мешава. Марҳамат. Ана аз ин тараф бошад чанд пула? Мана ино 180 сомон курпадор духтарако. Простин дора духтарако. Инамин хел курпа дора. Дутай дига навлучка дора. Инош чи? Ана инош бошад 210 сомон. Ира бинен и бо тамоман ранг дастдузая, майда дузай. Ҳамхо хушрӯай. Мана марҳамат, каседа дар курай пахтаги тоза стиралкада ба ҳазур мешӯен. Мана бозори Корвон тарафи Тилобозор падвали 10 дарвоза байни 9-10 мешад, падвалаш 4 қатор. Инам ҷара ма аллакай чанд сол шуд навор мегирим, шумо да тавсия метиҳем арзон ай борошон. Ина биён пастелни билё гирифтанӣ бошен, бурако бо нархи дастрас. Анам хел пастелни билёи Виктория Секрет омадагиай тамошобино. Ира бинен ино гостиничниян бисёртар дар гостиницаҳо мегиранд. Беҳад хушрӯ чихеле гуфтан беҳтарин вариантай. Манаҳа полоска ҳастай ку ира пастелни билёшам ҳаст бисёр тавсия метиҳанд. Марҳамат, каседа дар корай нархошон медонен 260 сомон курпаи лёгки тобистона дора, навлучка дора, простин дора. Дигар цветошам ҳастай. Ҳамаи расветкора доранд. Бовар кунен ҳам хе хушрӯ. Мана диден расветкош беҳтарин расветка. Ма рақамошонам мемонам. Ина 260 сомон туҳфаям барен, туҳфаи беҳтаринай. Ана баъд ана ин намуд бо ҳаст, ҳамина 240 сомон. Иҷа 240 сомона биненда пахтагиян беҳад фасонак, сабукак. Ира бинен бо чихо удобнияй баёшда. Сумкашда туҳфадан туҳфаи беҳтарин. Ҳамин цветое ки дидестен ку дар сурат. Ҳамаи ҳамин чизо в наличии ҳастай. 240 сомон. Марҳамат духтарако, каседа дар корай. Ино чанд сомашан? Ино 210 сомонаш бо ҳастай. Касе ки оптови мегирад тамошобино, инами нуқтаи савдо биёен бовар кунен. Борошон арзон ай бор чандум шид ма шуморо ҳаминҷара тавсия метиҳем. Беҳад дастрас ай нархошон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор даян байни 9-10 дарвозара падвалыш. Страничкашам отметит кардагим. Падвали 9-10 дарвоза 4 қатор.
ҳози анам хеле пастели билё бромадай духтаро нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯчаяна мана беҳад фасонак ҳамаи гулош ҳастай марамад каседа дар курай 130 сомон ду одамаш материалшда гап нест марҳамат ина ваяя ранги пеш буд чӣ хел хушрӯ материал жаткаяй аҷоибот ина бисёриё анами хелиё мепурсидан марҳамат тавсиятон метим ҳатмани ҳатман ҳамиҷа биёен харидорӣ кунен материалшам фасонакай сабуки салқинай каседа дар кор 130 сомон обтовиш боз ҳам арзонтар мешава и як одама надорад фақат ду одама будай тамошобино биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза 4-ум қатор муслинови пастелни билё духтарако марҳамат бисёриё хоҳиш мекардан ина нигоҳ кунен як нуқтаи савдода омадай ҳам хел хушрӯчае ки ира бинен иш муслина инош пахтагия на нархошон 150 сомонӣ марҳамат дар кортон боша ҳатман нависен 10 равакак доставкатон мекунанд ина ҳамагӣ 150 сомоне ду одама пастелни билё покрывал простин наволочка ҳама чӣ дора бозори Корвон тарафи пажарка тарафи Тилло бозор даянд духтаро байни 9-ум 10-ум дарвоза подвал 4-ум қатор ино чанд пула ина дигар намуд ира бинен инаи пастелни билё бошад 130 сомон аз ин тигрёвкашам ҳаста ина минояд бачхе нас 130 сомон тамошобино марҳамат туфада мегирен савдода мегирен агар савдода гирен ино боз ҳам арзонтар мешаванд ёки барои хитон мегирен ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза подвалаш 4-ум қатор ана нигоҳ кунен сачоқҳои очабача мепурсанд нигоҳ кунен тамоми намудуш ҳастай аз анам хе падарочни сар карда то инам хелиёша хулоса очабача двойкаян нархошон 40 сомон инаи модело 45 сомон будан ҳозир аксияшдаги 40 сомон марҳамат бинен чихе интихоб зиёда сифатҳои беҳтаринаш а коробочниё чанд сомай ина размерша бинен чихе хушрӯай калоншай и бой майда дорад як бани як лицевой мана марҳамат сифати беҳад нағзиш 40 сомон шдагай биненда чихе рангакои хушрӯ дорад духтарако марҳамат муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ёки биёен ана бад инаи коробочниё чанд сомай очабача 85 сомон ана коробка будаги 85 сомон ана кушодагиш яя ино чанд пула ина 75 двойка очабачай бе коробка кати 85 ҳам хе материалш хушрӯай духтаро бовар кунен сифаташда гап нест гарантия анами моделоша сифаташда гарантия доранд 75 сомон барои савдо гирен ино боз ҳам арзон мешаванд бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза даянд подвалда 4-ум қатор ина полотенца гирифтаниен пастелни билё гирифтаниен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен борошон арзонай ина тамошобинон наматрасникҳо боз ҳам омадан тамоми намудуш иҷада ҳам однотонниша доранд ҳам гулдорша доранд нархҳо бошад 90 сомон ира бинем чихе удобнияки хушрӯай резинка дая мана резинка дорак каседа дар курай метавонен муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ёки биёен ҳамаи рангош ҳастай ина матрасникҳо бо наволочка ҳам доранд дидена наматрасникай бо наволочка дорад 90 сомон тамошобино беҳад зарурӣ интихоб кунен доставкатон мекунанд инчунин пастели билё омадаги ино ягодамашан 110 сомон иҷода ҳама намуди пастели билё дастархон сачоқ чизе дар курайтуна инами нуқтаи савдо дар арзонай биёен баъдана ино турдоракое ки нав бромадагиай ку ина нигоҳ кунен гирдош турдора сердечка ино ду одамае 210 сомон марҳамат тамошобино инаи ба якора бинен чихе хушрӯ и ҳам 35 сома дора ҳам бо чанд сома дора 30 сомон дидена 30 сомон полотенца ана инош бошад 35 сомон детски хулоса як бурака кози дохил мегардем аз дохил ма шумода нишон метам бо чи ҳастай бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза подвал 4-ум қатор бинен пастелни билёи хушрӯви тобистона омадагиай дастархон сачоқҳои фасони очабача анахе детски ва яко ҳаст хулоса ҳамаи чӣ доранд